ду палвони навраси кишварро ки аз чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини юнонурумӣ аввалин медалҳоро ба ватан оварданд, дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини соҳаи варзиш, пайвандону наздикон ва дӯстдорони ин намуди варзиш бо тантана истиқбол гирифтанд. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. Шероз Очилов ва Фирӯз Мезораҷабов аз намуди варзиши гӯштини юнонурумӣ аз чемпионати ҷаҳон миёни наврасон ва ҷавонон ки дар шаҳри Софияи Булғористон аз 29 июл то 4 август идома кард, ба хазинаи варзишии кишвар 2 медал шомил карданд. Медали нуқраро Шероз Очилов дар вазни 65 килограмм ба даст овард. ӯ қувваозмоиро аз даври ҳаштякниҳоӣ оғоз карда бар варзишгари Арманистон Арман Хачикиян пирӯз шуд. Дар даври чорякниҳоӣ намояндаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Роберт Паул Перезро шикаст дода ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфт. Дар нимфинал намояндаи Эрон Ҳоҷат Ҳасан Ризоиро мағлуб намуд, вале дар даври ниҳоӣ аз варзишгари Беларус Дмитрий Бонка ноком гардида ҷои дуюмро ишғол кард. Фирӯз Мезораҷабов низ рақобатро аз даври ҳаштякниҳоӣ оғоз карда аз варзишгари Ҳиндустон Правил Патил шикаст хӯрд. ӯ сипас дар қувваозмоиҳои тасаллубахш бар намояндаи Полша Ливия Томас Скризибзак ва дар қувваозмоӣ барои ҷои сеюм бар варзишгари Русия Умар Будаев пирӯз шуда ҷои сеюмро ишғол намуд. сеюм маротиба аст ки ман дар ин хел мусобиқа иштирок дорам. як моҳ пеш дар давлати Қазоқистон ки Нурсултон бозиҳои осиёӣ буд, ҷои сеюмро гирифта будам. Дар таърихи варзиши тоҷик ин аввалин медалҳои гӯштингирони навраси мо аз чемпионати ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ёдрас мекунем ки аввали моҳи июл дар чемпионати Осиё Фирӯз Мезораҷабов медали тилло ва Шероз Очилов медали биринҷӣ ба даст оварда буданд.